аз имрӯз фаъолияти шанхайбозор маъруф ба хитоибозор дар шаҳри душанбе манъ шуда тахриби фурӯшгоҳҳо ва дуконҳои гирду атрофи он шурӯъ шудааст. қарор аст фурӯшандагони он ба бозори Корвон кӯчонида шаванд. ягон масъули бозор барои шарҳи ин мавзӯъ ҳозир нашуд, аммо савдогарони ин бозор ки барои ҷамъоварии молҳои худ омада буданд, сабаби бастани онро мутобиқ набудан ба меъёрҳои замонавӣ ва ғайриқонунӣ фаъолият кардани бозор рабт доданд. бозори ғайризамонавӣ, бозори ғайриқонунӣ меган. ғайриқонунӣ бод ин қасол чи ба набардоштанша. Ако омадан як бозора проблема баҳона карда, инҷашам клет карда. Мо чикор мекунем? Мо намедонем чикор кунем. қатъ шудани бозор дар ҳолест ки ҳудуди 500 нафар савдогари ин бозор беҷои кор монданд. ҳамзамон ин савдогарон наметавонанд зиндагии худро ки ягона манбаи даромадашон инҷо буд пеш баранд. Зиён айрӯи ҳамин бозорчамон бод. На бозор уна титпур кад. Я ҷой надорем брем савдо кунем. Инҷо ваъда мондан. Я ҷо ҷомона мекунам сарсоли саргардон гаштистем. Ҳикмат шаҳр омадан истикадан, устикадан. Фонд фребмон кадан. Ина ҷо ваъда мондан. Ҳама халқ сарсоли саргардон ҳозир. шанхайбозор дар 7 соли қабл фаъол шуда, ҳанӯз тасмими ниҳоӣ гирифта нашудааст ки дар ҷои ин бозор чӣ бунёд хоҳад шуд.